пешгирии ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиию техногенӣ дошта ва рафъи оқибатҳои он аз ҳар як шаҳрванди мамлакат малакаи дониши амиқро тақозо менамояд. аз ин рӯ мувофиқи нақша чорабиниҳои амалишаванда ҳамасола дар мамлакат як қатор чорабиниҳои мақсаднок роҳандозӣ карда мешаванд ки аз ҷумлаи онҳо баланд бардоштани маҳорати амалии хонандагону омӯзгорон дар муассисаҳои таълимӣ роҷеъ ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода мебошад. дар ҳамин замина аз ҷониби бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи шаҳри Нав дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 рӯзи мудофиаи гражданӣ баргузор гардид. зимни баргузории ҷамъомади пагоҳирӯзӣ ва дарсҳои намунавӣ доир ба намудҳои ҳолатҳои фавқулода ва роҳу усулҳои мудофиаи гражданӣ бо хонандагон дар мавзӯъҳои тарзи дурусти расонидани ёрии аввалини тиббӣ, ҳолатҳои эҳтимолии фаромадани сел, амали хонандагон ҳангоми рух додани заминларза ва сӯхтор дарсҳои кушод гузаронида дар рафти он аз ҷониби омӯзгорону мутахассисони соҳа ба хонандагон маълумотҳои муфид доданд. сипас дониши гирифтаи бошандагони муассисаро ҷиҳати дар амал иҷро намудани онҳо бо риояи тартибу қоидаҳои зарурӣ доир ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулодаи эҳтимолии хусусияти табиию техногенӣ дошта мавриди санҷиш қарор доданд. мувофиқи нақшаи чорабинӣ, омӯзгорону хонандагон ва дигар кормандони муассисаи таълимӣ аз дохили бино ба ҷои бехавф таҳвил дода шуда, тибқи талабот гурӯҳҳои радиатсиониву кимиёвӣ, хизматрасонии паноҳгоҳҳо, оташнишонӣ, санитарӣ, наҷотдиҳӣ, хабардоркунӣ ва ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ таъсис дода, ҳар яке вазифаҳои дар наздашон гузошташударо иҷро намуданд. طبق نقشه چهاربینی کمیته حالتهای فوق‌العاده مدافع گراجان نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در مؤسسه تحصیلات میانه رقم 8 ناحیه شهرنو روز مدافع گراجانی نمونوی گزارنده شده ایستاده است. مقصد از گذارش چنین چهاربینی‌ها آماده‌سازی آموزگاران خوانندگان در همه گونه حالتهای فوق‌العاده میباشد. дар интиҳои чорабинии омодабошӣ як қатор фаъолон барои ба таври намунавӣ иҷро кардани вазифаҳояшон бо сипоснома сарфароз гардонида шуданд.